салом дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, хуш омадед ба канали ман. Дахтаро ма обедида пирашки ба кефир тайёр кардастам. Аллакай хамиша кардам. Барои хамир мо 1 стакан кефир гирифтам, 2 тухм андохтам, 1 қошиқча намак, 1 қошиқчаи дига сода, 2 қошиқи калон равған, 1 қошиқи калон шакар якҷоя кардем, боз андохтем. Хамирмонам шӯйдем. Сахт суст. Иҷа боша ма аллакай картошкаро янамахе ҷӯшондам, намак андохтам, мурча андохтам, камтар маска андохтам, якҷоя кардам. Ҳозир дар нушта пиёз бирён мекунам, пиёз меандозем. Иҷа боша ма 2 та пиёзи калонам реза кардам, сирх кардам, дар дилаш меандозем. Барои ин пирашкиёи мо тайёр шид. Намахе омадам. бениҳоят мулоимай. шумоам ҳатман тайёр кунед. Иҷа боша барои продукта харидем. Иҷа боша намак барои мамайдани кадагӣ. Иҷа боша дрӯжа, иҷа чи фарш, ёш гӯшти мурғ, гӯшт. Иҷа шир гирифтем. Иҷа ҳар наму пичин, пичинок. Такой ма чиқа пичин зиёд мехӯрам. Макарон, майонез, ҳама чизо помидориша. Авиша низ нишонитим. Анақа продукта дуруст пас бо мехарида. Дурӯза мебарад, ягон чи камтар меша бо мехари.